ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони меҳрубон, чӣ хеле ки бисёре аз анамин подписчикони мо хоҳиши анамин либосҳои мардонаро карда буданд ки дар бораи онҳо ма видео карда партом. ана марҳамат, имрӯзаи видеои мо доир ба либосҳои мардона мешавад. марҳамат тамошо кунед. айни замон анамин чизое ки шумо мебинед дар рӯи анамин экран, ҳамаи анами футболка ё ин ки чӣ меган ира ами либосҳои мардона, ҳамаи ҳамино туркӣ ҳастанд. остин дароз, воротникдор, касое ки хоҳони ам хеле либосҳо ҳастанд. ин размерош то размерои 54 ҳаст. аз размери 46 то 54 58 ҳамин размеро ёфт мешамода. нархи либосҳо 120 сомонӣ. анами футболкаҳо туркиян, нархошон 120 сомон. агар аз мо хоҳиш кунед, вале агар худтон мустақилона харидорӣ кардан хоҳед, пас биёед панҷум дарвозаи корвон аз тарафи мираж якум рияд. марҳамат тамошо кунед, бинед. шахсоне ки харидорӣ кардан мехоҳанд, ман амин номери ватсап мемонам, шумо занг зада бо пурратар пурсон шавед. набинед чанд рангош ҳастай, чанд амин моделош ҳастай. материалошон пахтагиан юра, ҳамаш материалои нағз, сифатҳои хуб доранд. ҳар як кас, ҳар як бародари мо мисол метавона ки мустақилона интихоб куна, омада харидорӣ куна аз амин мағоза ё ин ки аз мо дархост куна. нархи ино ёдовар мешавам, ҳамаи амино нархошон 120 сомонӣ. аям чизе ки ман айни замон пешниҳод карда истодам. ана аз ино бинед чӣ рангош ҳастай. бисёр ҳам материалаш нағзай, сифатҳошон боварӣ дорум хуб ҳастанд. и баъзеош поёни анамин ваям киртаям чӣ дора, манжет дора. ана болода бинед, и камака ғафстаракан. иноям нархошон 120 сомонӣ. дӯстони азиз, тамошо кунед ва омада харидорӣ намоед ё ин ки аз мо дархост кунед. ана бонувони азиз, касое ки мехоҳед ба намин бародарон ё ки ба ҳамсари худ харидорӣ кунед, марҳамат тамошо кунед, шояд ба шумо низ писанд меояд. ана ино ҳамаш остиношон манжет дорад. бинед чӣ хеле интихоб васеъ, бисёр ҳастай ки боварӣ дорам ҳар як кас метавона интихобша ёба. ана инҷа бинед дӯстони азиз, инҷа брукои ҷинс ма пешниҳод карда истодам. брукои ҷинс аз размер, ҳамаи размерош ҳаст, ҳамаи рангош ҳаст. брукои ҷинс ино бори хитоян, чанд намуде аст, ино аз бори хитояй. нархошон 100 сомонӣ. анами брукора инҷа бойфрендам доранд, чӣ хеле ки меган. баъд анами брукои анами поёнош тангтаракай, анам хелеям ҳаст. ана бинед, ёдовар мешавам ки ҳамаи нархош ҳаст. нархҳои ё 100 сомонӣ. хоҳишмандо, марҳамат, омада аз анамин мағоза харидорӣ кунед аз панҷум дарвоза якум рияд. вале шахсоне мехоҳед, аз мо дархост кунед, бо мо равон мекунем. ана бинед чӣ намудо ҳастай, чӣ рангҳо ҳастай. ана бинед, ҳози ана инҷа бо брижа доранд. ана ино 120 сомонӣ. ино туркиян. дӯстони азиз, ин истеҳсоли Туркия яй брижаҳош. поёнои почаш манжет доранд. и брукора. баъд ана инҷа бинед, иноям 120 сомонӣ. ино аллакай футболкаҳои остин калта. инам Туркияй. ҳозир ман ай наздик бо дигар чизорам нишон метиҳам. шумо тамошо кунед. аз анамин футболкаҳо бинед чӣ рангош аст. ана брукое ки
навма нишон додам. Бо ин намудош ҳаст. Бруко 100 сомон. Бори Хитой. ана бинед. ҳамин чӣ намуд брукера ки шумо айни замон дида истодаед, нархошон 100 сомонӣ, размерошон пайдо мешава. кӯшиш мекунем ки чӣ размере ки шумо хоҳиш мекунед мо пайдо кунем. ана ё остин дарӯзое ки дар боло буданд дар манекен, ана мо бо ай наздик нишон додам. ино 120 сомонӣ. ана дӯстони меҳрубон, дар инҷа ана иноям бори туркиян. ино нархошон 100 сомонӣ. дӯстони азиз, ана инамудо ҳаст. аз инам размер ҳаст, пайдо мекунем размерошо. ира бинед чӣ қадar хушрӯ и 100 сомонаҳо. марҳамат. ана ино камака ғафстаракай материалош. касоне ки омада харидорӣ кардан мехоҳед, и анамун панҷум дарвозаи корвон тарафи мираж, и аллакай рядои охирони анамин дарвоза. ана биёед бинед, бо мустақилона харидорӣ намоед. бинед чӣ қадar чизои хушрӯ, фасонои хушрӯ. ино устин дароза. озима бо рубашкора шумода пешниҳод мекунам. рубашко ино бори гуанҷуан, гуанҷуи Хитой. ҳамин бори гуанҷу сифаташ нахстарай нисбатан ба дигар борор. ана рубашкора бинед чанд намудастай. рубашко нархошон 80, 100, 120. анам хеле нархҳо доранд. бо агар касе ки хоҳишманд мешава барои харидорӣ кардан, пас ба мо нависед. ҳамин суратча скриншот карда равон кунед. бо нархи аниқша гап мезанем. шумо баъд метавонед ки омада ё харед аз ҳамин бозор, ё ин ки аз мо дархост кунед. ана инамудо рубашко ҳаста. иноям ҳам хеш ҳаст. 70, 80 нархошон. ҳамин киртои мардонара. баъд футболко ҳастай 60 сомона, 70 сомона. дӯстони азиз, ман якчира мехоҳам шумода гап занам. шахсое ки баъзан ман видео мепартом, баъд мегӯянд ки и қимат будааст ё чизи дигар. дӯстони азиз, ҳар боре ки ман мепартоем, пешниҳод мекунам ҳамин бор бо арзоношам ҳаст, қиматшам ҳаст, арзоншам. вай анамин сифатша нигоҳ карда нархош боло ё ин ки поён мераванд. ина марҳамат. ана имрӯз ман ҳамин футболкаҳои 100, 120 сомона пешниҳод карда истодам, вале ҳаст футболкаҳое ки шумо дар 30 сомонам харидорӣ карда метавонед. ана дӯстони азиз, ана иҷада пиҷако пешниҳод карда шидагиай то размерои 54, 56 будаи пиҷакои тоқаян. и пиҷако нархошон 220 сомонӣ. ина марҳамат, тамошо кунед. касое ки мехоҳед дархост кунед ба мо намун WhatsApp да нависед, мо ба шумо ҷавоб метиҳем. дар инҷа ҳамин костюмои джинсай барои мардо то размери 54 аст, аз размери 46. дар инҷа бинед, ҳамин фасон 4 расветка дора то размери 56, 54. ана бинед 4 расветка дора. нархи костюмо 220 сомон. нархи ҳамин костюмои джинс. ози ана як модели дигаша ма шумода пешниҳод мекунам. ана ин амуд бинед сиёҳ аст, ана кабуд аст, сери чӯб. иноям ана 220 сомониам. ина бинед, касое ки хоҳишмандед дархост кунед. касое ки мустақилона омада харидорӣ кардан мехоҳед, марҳамат. анамин панҷум дарвозаи корвон тарафи мираж. дӯстони азиз, рядои анамин рядои охирони ҳамин дарвоза ҳамаш мардона аст, ки бо нархи арзону дастрас шумо пайдо карда метавонед либосҳои мардонара.
дар инҷа намин намуд спортивный костюм аста. Ино барои наврасояй, ино амин 15-16 солаҳода мешава. ана бинед, ино нархошон 220 сомонӣ, 210 сомонӣ. ана мехен нарх доранд ҳами костюмора, спортивный костюмора. чанд ранг астай, чанд фасон астай. ина касое ки мехоҳед аз ин намудо барои фарзандотон, барои масалан додару дигаро харидорӣ кардан хоҳед, ина бинед. ина манамун 5 дарвозаи корвон тарафи миражда ҷойгир аст. бинед чӣ хел хушруванд. И вайш материалшам нағзай, иам бори гуванҷӯи хитояй. дар инҷа дӯстони азиз, боз инчунин ана намуд футболкора ман пешниҳоди шумо мекунам. и футболкаҳо 80 сомониян. ҳамаи размероша дарёфт карда метавонем. ана марҳамат бинед 80 сомон. иам бори гуванҷӯи хитой. шахсоне ки бисёр вақт бад мепурсанд ки дар бораи амин истеҳсолош гап назадед, истеҳсоли куҷояй. на марҳамат, ҳар як боре ки ман айни замон ба шумо пешниҳод карда истодаам, ман истеҳсолша ба шумо гап мезанам. ана бинед размерошон ҳастай. шахсоне ки хоҳон ҳастед аз анамин намуд футболкаҳо, аз анамин намуд либосҳои мардона, ана ба ҳазур тамошо кунед. лайкро низ фаромӯш накунед то ин ки канали мо пеш рава. ман ин видеора барои он пешниҳод кардам ки мебинем агар ки анами видеои мардона писанди тамошобинон бошад, дар оянда бо ман кӯшиш мекунам бисёртар либосҳои мардонаро низ ба навор гирифта ба шумо пешниҳод кунам. ана ин намудо футболкаҳо ҳастай 70 сомонӣ. ино арами адидасона ино аллакай ваян размерои майдаян то размери 50. ана ин намуд адидасора бинед остин дароз. чӣ хел хушруванд иноям. ино нархошон 90 сомонӣ, 85, 100. ана мехен нархҳо дора. иноям то размерои 50-52 ҳастанд. ира бинед вайш ами сифаташ хубай, материалш беҳад материали нағзай. аз инам чанд намуд аста. ина ребокша бинед. аз ин чанд ранг будааст, мисол сери, сиёҳ, сирх ва ғайраҳо. ана иёям нағзан. чӣ хеле гуфтам, нархошон ҳар хелай 80, 90. ана мехел нархҳо ҳастай. марҳамат харидорони азиз, ба касе агар чунин либосҳо писанд омада бошад, метавонед омада аз анамин бозор, аз анамин дарвозае ки ман номбар кардам ёдовар шидам. шумо омада бемалол харидорӣ карда метавонед ҳар он чизе ки хоҳон ҳастед. ана ози дар инҷа бо дигар намуд футболкаҳо ҳастай. ина бинед чӣ хел хушруванд амино. свифтшот меган, ира худӣ меган. и байни ҷавонода бисёр ҳам муд аст, чӣ хеле ки мегӯянд. ози меравем дӯстони азиз, бо дигар намудро ман шуморо пешниҳод мекунам. ана ин намуд адидасу ребокора ози ман нишон метам чӣ хел дар танаи маникен ино метобад ки шумо бинед ва тасаввур кунед ки баъди амин дар тана пӯшидан ин намудо чӣ хел метоба. намаи адидасҳоям хушрӯ чанд ранг дора. ана бинед анамо адидас ребоку дигарош буд. болора бинед маникенда чӣ хел хушрӯ метоба. ана дуюм рядшам футболкаҳои остин дароз, нархҳои ино нархҳошон 70-80 сомон. ана инҷа костюмҳои джинс ҳастай. чанд модел ҳастай 220 сомонӣ. шахсое ки харидорӣ кардан мехоҳед аз мо марҳамат лайкнед, дархост кунед. аз ин рангҳоро бинед. ёям бори гуванҷӯи хитоян. чанд намуданами костюмҳои джинс, чанд ранг ҳастай, чанд фасон ҳастай, модель ҳастай. мисол бинед ҳам кнопкагӣ дора, ҳам тугма, ҳам бо замок. рангҳошам рангҳои беҳад хушрӯ. баъд стойка воротник дора. моделоша бинед. стойка воротник ҳастай, вай ҳастай. воротники ҳам хеле классический ҳастай. гребондор ҳастай. на мисол бинед
ана сиёҳшам чӣ қадр хушрӯай. Баъзе ма дигар ҷошам нишон метиҳам. Шумо бо пратар бинед. Аз ана ин тараф бинед чӣ қадр хушрӯан иноям. Иноям размерашон то размери 54-ан, аз размери 46 то размери 54-ан. Амин намуд борое ки ман гуфта истодам, шумо омада метавонед дарёфт кунед. Ана иҷа дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар бораи костюму бруку ҳамин чизо пурсон шуда будан. Ана ин намуд костюму брук ҳастанд. Ино двойкаян. Амино нархҳои ино бори Узбекистонанд. Нархҳои ино дӯстони азиз 350 сомон. набинед размерои то 54 52 ино ҳам хеле размерош ҳаст. ана бинед чанд ранг дора, нигин дора дар гиребонош. ана марамат касое ки домод шуданиян дар оянда ё ин ки барои кор ё барои хондан. ана тамошо кунед. ана ин болора бинед, ино тройкая. нархҳои ино 400 сомония. ино ами сета бори хитояй. ана ми се полосата бори хитояй. ино 400 сомоная. ана ин тараф бинед. ана боло двойкаян. двойкоҳо дӯстони азиз 350 сомон, тройкоҳо 400 сомон. нархҳои умумишон ана мехела ё бори Узбекистонан. ана тройкоша бинед чӣ қадр хушрӯан 400 сомон. материалошон нағзай. бори дигар ман ёдовар мешавам дӯстони азиз ки дар бозор ҳама нарх шумо пайдо карда метавонед. мисол агар шумо амин як костюме ки ман пешниҳод мекунам 400 сом бошад, шояд ки ҳамин сифати пастарак шкати шумо дар 200 ё ки 300 пайдо кунед. вале амин мағозае ки ман даромадагиам амин нархҳо пешниҳод карда шудагӣ ҳаст. ина марҳамат касое да писандай омада харидорӣ кунед. иям ҳамон дар панҷум дарвозаи корвон тарафи миражай. ами ҷа чандта мағозаи намхе барбабар истодагиян ки ами ба фурӯши ами намуд либосҳо машғул ҳастанд. дӯстони меҳрубон, имрӯза видеои мо ба поён мерасад. ҳар он касе ки бо мо буд ҳазор раҳмат. дар паноҳи Аллоҳ бошед. худо ёру мададгоратон бошад. хайр, то видеоҳои оянда мондани лайкро фаромӯш накунед. агар тонед падилитса низ кунед борои мо.